ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахштеҷи. дӯстони азиз, дар имрӯза навор боз якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар махалли мошини фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама бошад, марҳамат, сурат ва маълумотша дар номарои имо ба саи мо рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда эълонда мегузорем. дар имрӯза навор ҳастад Toyotaҳои Camryҳо ва Toyotaҳои Corollaҳо, Opel Sedan арзон ва Nexio VAZ 2107 ва дигар навъ мошинои арзон ҳам ҳастанд ки баҳри шумо ҳамашро бо нархҳои арзон омода кардем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинаҳо дар кор ҳастанд. мо дар видеои оянда гуфтагӯи шуморо ҷудо карда видео карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 155 сомонӣ. навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем. марҳамат, рафтем. якум мошини фурӯшии имрӯза ҳастад ба дрон Toyota Camry ҳастад ки светои сиёҳ, соли бораи 6 2011 солае ки судишвориш тоқа бензини холӣ. Абио мотор 2.5 литр, коробка автомат, сайзтарини мошин мегӯяд беҳтарин. мошин 4 таблонаи 80%, 4 диска, салон тоза, электропакет, кондитсионер, монитор, ҳама ҷош мега 100%. мошинчаи тоза, мошини шаҳрия ба дрон. омада мега аз пеш биде кадоме ки конкретна харидора. нашо тонировка ва ҳуҷҷате ки ягон маълумот додагӣ нестае. дастарошна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 113 000 сомонӣ ба дрон ки бо арзонтара мешавад. одамое ки наличие мегиранд биён аз пеш бида мега арзонам мешавад. ин мошин баъдо дар душанбаи пойтахта қарор дорад. ин ҳамин рақамошо тисела кор мекунад. бештар маълумоти пурра аз ҳамин рақамо мегиред. марҳамат, Toyota Camry 2011 сол арзон мешавад. дӯстони азиз, шумо агар махалли мошинои фурӯшии хона, замин, квартира барои реклама ягон техника ё маҳсулот чизе ки набошад, марҳамат, сурат маълумотша дар WhatsApp имо рӯй кунед, мо фурӯшда мегузорем. лайкотона фаромӯш накунед ва навора то охираш тамошо кунед. далши рафтем. дигар мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад ба дрон Chevrolet Lacetti ҳастад ки светои серебристи, соли бораи 6 2004 солае ки бензин газ сардаш кор мекунад. мотор мега простой 1.6 литр, коробка механика, сайзтари мошин мега находу, 4 калпак, 4 блони 70%, электропакет, кондитсионер, радной краскамаш 100%. дӯстони азиз, ин ҳашам нашод хадавой ҳуҷҷат ягон чи маълумотша гуфтагӣ нест. барои кадоме то мехарен дигар маълумотша мегирен. фақат гуфтагӣ мошинча 100% дар ҳолати кория омада бинед. нархаш бениҳоят арзон ки 23 мега бо арзонтара мешавад. ин мошин дар шаҳри турсузода регарда қарор дорад. ин ҳамин рақамошро тисела кор мекунад. нархи мошин чӣ хеле гуфтам 23 000 сомонӣ ба дрон арзонтар бо мешавад. кадоме ки тора рафта ина мошинчаро аридаст натем, мошинчаи арзон 2004 сол бо арзон мешавад. марҳамат. мошини фурӯшии навбатии мо ҳастад ба дрон саи мошини фурӯшӣ ҳастад ки Daewoo Nexia ҳастад ки светои серебристи, соли бораи 6 1995 ҳастад ки судишвориш бензин газ сардаш кор мекунад. мотор мега простой 1.6 литр, коробкаш механика, ҳолати мошин мега находу. мотор мега беҳтари мисли соат кор мекунад, коробкаш 100%. хоб мошин мега маслан намехӯрад, дута балон мегӯяд пачка, ҳама ҷош кор фақат як ҳуҷҷат мекунед тамом. мошинча мега 100%, фақат мегири газ медиҳӣ. камбудиша гуфтагӣ нестай. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддини балхируми. дӯстони азиз, тарафи Калхозобод мешавад аз Қурған боло ноҳияи ҷалолиддини балхирумӣ ва нархша гуфтам 10 000 сомонӣ боз арзонтара мешавад. ду балон пачка, ду балон средни, мошинча мега находу. инашам рақамошро тисел ҳастад. ба кадоми шумо ки лозим бошад бо арзонтара мешавад. дигар маълумотои пурра аз ҳамин соҳибашон. дӯстони азиз, шумо чӣ хеле ки мошине ки мехаред дар комментари нависед. танҳо дар комментари нависед ки чӣ хеле мошин ба шумо дар кор ҳастад. мо дар видеои оянда ҳамон гуфтагӯи шуморо хонда ҷудо карда пешкаштон мекунем. шумо я лайк бепул аз занед дариқ надорем ва силкаи навори моро инстаграмай, фейсбукай, телеграмай чизе ки бошад силкаи навора подписач кунед. то охираш тамошо кунед. мошинои арзонам бо ахира хела бисёрае. чора мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад ба дрон мошинои советский ҳастад ки молодежни VAZ 2107. дӯстони азиз, як дона сурат дошта ки ҳамира пешкаш кардиам. соли бораи 6 2001 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абио мотор 1.6 литр, коробка механика, сайзтарини мошин мега находу.
6 моҳи дигар мегӯяд ҳуҷҷат дорад. дӯстон азиз, хоб 4 дискаи ухташ салоншам тоза радной краска обши мошин мегӯяд нахадой фақат мегири газ метӣ ягон камбудиша нагуфта хай кадометон ки мехарен рафта айпешхтон ҳамаша бо дида бароен. ин мошин қарор дорад дар шаҳри душанбеи пойтахт ва фурӯхта мешавад бо нархи 9000 сомони бадрон бо арзонтара мешавад. рақаму телефоншон аст мегафон ба кадоми шумо ки ваз 2107 дар кор бошад инами рақамода занг занем 2001 солай нахадвай омада мегад бинен. Марав дӯстони азиз, мошинча хай арзон аст, дар нархш арзанда аст. маълумотои бештар аз худашон нашод сумушон мега бо чақчақ мекунем муомила дорам мега соҳибшон марама. панҷум мошини фурӯши навбатӣ аст бадро як тадига аст ки Mercedes Benz C-класс бадро ки светои сафед соли барои 6-1994 аст ки сӯзишфурӯш бензин газ ҳардаш кор мекунад. Абиё мотораш 1.8 литр коробкаш механика ҳолати мошин мега нахаду. мошин кондитсионер дорад заводской мотор 100%, 4 диска 4 балони 70%, электропакет мошинча бошем 100%. дӯстон азиз, неки нашуд ҳуҷҷати мошин ягон чи гуфтагӣ нестай. галан дар ин ҳозира ҳамин мошинҳоро хай кондитсионершон дар кора. хоб мошин бардорон дар температура душанбе айни ҳол қарор дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 36000 сомонӣ ки боз муомилаи хубам дорад. ина буданд ки баъдоне ки ҳам харид сечкаҳои арзонтар светои сафед дар комментира хоҳиш карда буданд баҳри шумо инам хеле мошин папашид на баҳри шумо видео кардем. хай боз савдо мешава мега соҳибшон 36 тай 94 соли неки сайсерош ранги 95 рақамошон мегафон мошин дар душанбе занг зада қайчон маслиҳат кунен. дӯстони азиз, боз агар такрорша узр мехоҳем барои ки хеле барои мо муҳим аст барои шумо видео мекунем меҳнат мекунем дар ҳамин рамазон лайкотона фаромӯш накунед гузорем барои ки видео мо паҳн шава. агар имконият ки бошад ҳамин силкаша пауза карда дар ҳамун сайтотон падилсаш кунед хеле кори хуб мешид. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. шашум мошини фурӯши навбатӣ аст бадрон Opel Astra F аст ки дар кузофи седан светои навхели бадрон дидесен дар навор серебристӣ. соли барои 1993 аст ки сӯзишвориш бензин газ кор мекунад. мотор простой 1.6 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техника ҳуҷҷат дорам мега соҳибшон хоб 4 калпак 4 балони средни мошин бадрон хай солош 93 неки соза мега соҳибош бадрон айни ҳол қарор дорад дар территорияи шаҳри Кулобда. газ бензин мегад 100% кор мегад мошина мегад срош насон мекора бо нархи арзон фурӯхтесиян. нархша мегад 15000 сомони бадрон боз камтара дига мегад ягон сум арзон мекунад. бисёри бад не ягон сум муомила мекунем. агар ки ҳамин мошини савдо нашуда боша метавонед ки шумо савдо карда гирен. дӯстони азиз, ҳамин навори ҳамин мошина мо ҳамин рӯз 24 числа аст ки буромад. агар ҳамин мошин дар шумо 25 26 числа занг назанед барои ки ҳамин мошино як рӯз савдо мешаванд. ҳамин рӯзи 24 мисол метавонед ки занг занед дигар вақт уже мошин уже савдо мешава фирма. агар савдо нашуда боша метавонед ки савдо карда гирен. рақамошон ва вилон марама. ҳафтум мошини фурӯши навбатӣ аст бадрон Toyota Corolla аст ки светои асфални соли барои 6 2008 солае ки сӯзишвориш бензини холӣ. абиё мотор мега 1.8 литр коробкаш механика сайистани мошин бадрон нахаду беҳтарин. мошин 4 диска 4 балони 90%, салон тоза, электропакет, кондитсионер, пӯстаги задагӣ надорад. мошин мега ҳолати беҳтарида мошини шаҳри бадрон. хай кадом маълумота ки хоҳем пурсидан бо қатишон тамос мегирем. хоб мошин дар шаҳри душанбе айни ҳол қарор дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 90000 сомони бадрон бо арзонтара мешавад. 90 таш мега бо конкретна одамони харидорода арзон мешавад. ин ҳамин рақамҳо тестершуна ба кадоми шумо ки ҳамин мошин ки лозим бошад занг мезанед қатишон савдо мекунед ки аз ҳама хубош рафта аз пеш мебинем. мо хай навора далши тамошо мекунем давом медиҳем ва то охираш тамошо кунем. ҳаштум мошини фурӯши навбатӣ аст бадрон Daewoo Nexia аст ки соли барои 6 1994 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абиё мотор простой 1.6 литр коробкаш механика сайистари мошин бадрон нахаду. мошин мега дар хона 1 сол хоб буд мега нав мега айҷош заводид кардем мега 1 сола ҳуҷҷат мега нав кардем. хоб мошин мега балонош сода аст аккумуляторшам пачка гирифтем.
фақат амина ки мошин мегӯяд кам кам дуд кардеса ҳамеша намедонам мисол накардиян хитон мекунед ки ай мотор боша кам кам ё ки ай қафа кам кам дуд дора мегӯяд ки маълумоти пураша нафтиян ай хе дигар мошин мегӯяд сартификат 1 километр панч ка 1 сола ҳуҷҷат кардиян мошинча мегӯяд 1 сол худ нав ай Россия омадан мошина заводид кардиян ай ниҳол қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон ва фурӯхта мешавад бо нархи 9500 сомонӣ бардорон ки бо арзонтара мешавад одамоне ки наличи мегирад биё аз пеш бир мегӯяд арзона мешавад дар ноҳияи Хӯросон дӯстони азиз 9500 сомонӣ рақамошон мегафон аст ба кадоми шумо ки ҳамин некси ки лозим бошад дигар маълумот чабер 94 солай нахад вай марамат занг занен дӯстони азиз шумо дар магарам хали нексиё мошинои боркаш мошинои майда хона замин квартира барои реклама чӣ мошине ки дошта бошен сурат маълумот адрес рақамотро ҳамааш дар ватсап имо нависа реклама дар видеои оянда фурӯш рекламада мегузорем дар ҳимоза наврума ҳам мошини фурӯшӣ буд то видеои оянда.